дар пойтахти Арабистони Саудӣ намоиши серӯзаи аспҳои зоти арабӣ баргузор шуд. дар ин сабқат ҳудуди 300 аспб ширкат дошт. нимҷазираи Арабистон макони аспҳои беназирест, ки дар ҷаҳон маъруфанд. довари мусобиқа Набила Ал-Али мегӯяд, таваҷҷӯҳ ба ин навъи аспҳо дар худи шоҳигарӣ низ ҳамеша зиёд буд ва ҳоло боз бештар шудааст. ба гуфтаи ӯ, шумори тойҳо ва байталҳои аз яксола боло аз афзоиши солонаи саршумори ин ҷонвар дар Арабистони Саудӣ ва ҳам таваҷҷӯҳи давлатмардон ба парвариши аспҳо далолат медиҳад. раҳбари сайзхонаи Ал-Халидия Мутлақ ибн Мушриф мегӯяд, шоҳигарӣ дар асппарварӣ рекорд мегузорад. ҳоло дар кишвар 8000 асппарвар сабт шудааст. ҳар сол то 3000 тойча ба дунё меояд. дар гузаштаи на чандон дур Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ҷойи якум қарор дошт. ҳоло Арабистони Саудӣ пеш гузашт. ба андешаи Набила Ал-Али, аспҳои арабӣ дар ҷаҳон назир надоранд. онҳо соҳиби сифатҳое мебошанд, ки дар зотҳои дигар дида намешаванд, аз ҷумла аз назари тобоварӣ, мушакҳои пурқувват, синаи васеъ ва гардани дароз ин аспҳо беҳамто будаанд. дар сабқат доварон зебоии аспҳоро аз рӯи нав, пой, гардан, тарзи ҳаракат ва ҷилои пӯст баҳо медиҳанд. мақоми аввалро дар мусобиқа байтали сиёҳ бо номи Далал-Ам аз сайзхонаи шоҳзода Фаҳд ибн Абдуллоҳ ибн Муҳаммад ибн Абдураҳмон Ал-Сауд соҳиб шуд. дар пайи ҳафриёте, ки соли 2011 дар Ҷидда анҷом шуд, далелҳои собиткунандае пайдо шуд, ки сокинони нимҷазираи арабӣ ҳанӯз 9000 сол пеш ба асппарварӣ машғул буданд.